У нас в доме очень много живет людей, приезжих. Если они из Средней Азии, из Кавказа. дар биное ки ман истиқомат дорам мардуми омад зиёд аст. агар онҳо аз осиёи марказӣ ва ё қавқоз бошанд дар онҳо эҳсоси эҳтиром ба одамони калонсол бисёр қавӣ аст. дарро бароят мекушоянд. дар лифт агар дастонат банд бошад мепурсанд ки тугмачаи чандум ошиёнаро бароят зер кунам. онҳо ҳамеша салом мекунанд. дар ҳамсоягии мо як духтараки 9 сола аст. ӯ на танҳо салом мегӯяд, балки тансиҳатӣ бароям таманно мекунад. чунин як духтараки бо тарбия аст. аз ҳамин хотир ман ҳеҷ шикояте нисбати мардуми омада надорам. асос оромии моро халалдор насозанд. дилгирам кардаанд. ман худам аз узбекистонам ва он ҷо 16 сол миёни узбекҳо зистаам, вале дар ин ҷо дилгирам кардаанд. шумораашон хеле зиёд. намедонам чӣ чорабиние назди проспект мира аст. хулас рӯҳан хастаам кардаанд. намехоҳам ки дар ҳамсоягиам зиндагӣ кунанд. ташаккур. мусбат. дар ҳамсоягии мо муҳоҷирон мезистанд. бале, мо дар хобгоҳ зиндагӣ мекунем ва он ҷо донишҷӯёни хориҷӣ хеле зиёданд. мо ба онҳо муносибати хуб дорем. халал намерасонанд. баръакс забони худро такмил медиҳем ва бо фарҳангашон ошно мешавем. намедонам, агар некрафтор ва бо маданият бошад, чаро не бошад. Я считаю, что люди должны быть жить везде. ба назари ман дар интихоби ҷои зист барои одамон маҳдудият набояд бошад, аммо ҳамааш бо меъёр бошад. шумораи муҳоҷирон набояд аз имконият ва бардошти пойтахти мо зиёд бошад. Нашей столицы. чизе бар зидди ин гуфта наметавонам. Ну, конечно, если себя будет вести плохо, то... албатта агар бадрафтор бошад муносибати манфӣ дорам. дар умум миёни худи мо низ бадахлоқҳо кам нестанд. Не очень хороших людей. Я жила и среди русских, и среди евреев. ман дар байни ҳам русҳо, ҳам яҳудиён, чеченҳо, ингушу арманиҳо ва тоторҳо зистаам. дар хориҷа ҳам муддате иқомат доштам. ба фикри ман чунин суолгузорӣ набояд бошад ки касе дар ҳамсоягӣ кӣ бояд зиндагонӣ кунад. агар барои инсон мувофиқ бошад, чаро зиддият кунем? ман дар ин кишвар зистаам ва ба хулосае омадам ки аз инсон вобаста аст. ҳамсояҳои гуногун буданд. ана ҳоло як хабари нохуш дорам. ҳамсояҳоям манзиламро аз худ кардаанд, ҳолон ки тамоми ҳуҷҷатҳои хона дар дастам аст. хуб, медонед, ин масъала бисёр мураккаб аст, вале ман барои ҳама танҳо некӣ таманно дорам ва хоҳони онам ки ҳама якдилона хурсанд бошанд. И радоваться жизни всем вместе.